ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бисёри вақтҳо дар WhatsApp менависанд, хоҳиш мекунанд ки аз бозори Корвон ба мо ягон нуқтаи савдоро тавсия диҳанд ки ё косметика дошта боша, ё ки ям хел духию парфюмерияи фасони оригинал дошта боша бо нархи арзон. Духтарако, ана шумо да як тавсия метиҳем, ана минавора то охира тамошо кунед, каседа дар кор шид, марҳамат биёен бо аз пеш бинен. Ино ҳам оптове доранд, ҳам дона. Дар бораи доставка рақамошона мемонам, ҳамроҳшон бо хутон ҳамсӯҳбат шавед. Навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, дуюм дарвоза духтаро, дуюм дарвоза, якум ряди магазинои шишагӣ мешава. Инами якум магазин Ларина и бренди Туркия духтаро. Инамиҷа чӣ намуд духие ки мебинен, маслинияй, марҳамат, аз 50 миллиграмм сар мешава, стойкиам. Мана ҳама намуд ваё ҳастанд, духиё ҳастанд духтаро. аз бо ма каталогша нишон метиҳем. Ино чӣ хеле гуфтам, ҳам дона доранд, ҳам оптом доранд, ҳам нархошон арзонай, барое ки ино дасти авваланд духтаро. Мана хоҳишмандо метавонанд ки биёен бо хутон бинен. Дар бораи доставка бошад, ҳамроҳи хучон ҳамсӯҳбат шавед. Рақамошона мемонем, биненда духтарако. Нархи оптови ино аз 60 сомон, нархи дона аз 60 сомон сар мешава. Касе ки оптон мехара, бо арзон мешава. Марҳамат, хе духиёи оригинала бо ин нарх намеёбед дар ягон ҷо. Марҳамат, касе ки анам хел тиҷорати парфюмерия шуданияй, касе ки мехоҳам иноро савдо куна, ино оптомам доранд. А касе барои туҳфа, барои худшон мехоҳанд харидорӣ кардан, марҳамат, ҷои беҳтарин, нархи арзон, баъд интихоби хеле зиёд духтаро. Ҳама намуд духиёи оригинала доранд ино. Мана маслиниян, стойкигиш гарантия дора. 2 рӯз гарантия ки стойки духӣ меиста буш. Баъд ино ё чиан? Спрей для тела. Ана хе спрейё ҳастай, нархошон, нархи дона. Нархи дона 45 сом, 40 сом. Ина духтаро 45-40 сомон ам хе оригинало. Ино ваяна аромат. Освежитель шам. Ино чандан? Ино оптом дона 60 сом. Дона 60 сомон, ина бинен. Ҳамашон аҳамиятен духтарако, як брендан, бренди туркӣ. Диден инчунин освежитело ҳастай. Освежитело чӯчаги дорам. Мана ана ино ҳастан. Ино донада чанд сомай? Запхои духира мекунам вай болонгиашам запхои канам азап махкулатона. Вақти инсон меваги фруктои. Фаҳмо. Ай чанд сом сар меша? 55 сом. духтаро бинен анами чӯбчадоро аз 55 сомон сар мешава. ма баъзе ҷоҳода дидагим ки 100 сомонай. Ина марҳамат, чӣ хеле гуфтам, нуқтаи савдои арзон. Биёен як бор дигар такрор мекунам суроғашона. Тарафи Тилобозор, дуюм дарвоза, якум ряди магазинои шишагӣ мешава, якум магазина. Иҷада духтаро бинед. ҳам шампун, ҳам дизадаран, ҳар он чизе ки мехоҳем доранд. Ҳамаш бо нархошон арзонай. Собун, шампун, духӣ. Мана хулоса каседа дар корай, рақамошон ҳаст, бо дар бораи доставка ҳамроҳи хучон гап занен. Ина ёра бинед. Ё чанди? Ина инамудо бо 45 сомон чӯбчадоро. Мана и чия? Ваёрам освежителя. Ё чандан? Колора парфюм. Ваё 85 сом, болонгиаш 100. 120 сом, 110. Ина духтаро. Ин краскаи сар гармия. Чӣ хеле гуфтам, ҳамаш тозаяй. Паделка нестай, зеро ки бо рахчон мебиёранд, дасти аввалай. Мана иҷада интихобшон бисёрай, чӣ парфюмерия, чӣ дизадаран, ҳар он чизе ки мехоҳем беҳад бисёрай. ҳар якташа дар навор намешава нишон дода. Лекин шумо биёен духтаро, ҳамин тарафи бозор ки омадед, ҳатман ҳамиҷа дроен, ҳам занона, ҳам мардона, ҳам юни доранд. Мана бори дигар